Шаҳбоз Маҷидов, сокини 30 солаи шаҳри Душанбе, як ҷавони замонавӣ аст, аммо фароизи исломро ҳам риоя мекунад. Ӯ мегӯяд ҳанӯз аз замони мактабхониаш намоз мехонад ва ҳар моҳи Рамазон рӯза мегирад. Вай гуфт, агар рӯза яке аз рукнҳои дини ислом асту гирифтани он фарз ҳамзамон ба саломатӣ низ фоида дорад. Бо вуҷуди он ки Шаҳбоз ҳамеша намоз мехонад ва рӯза мегирад, як ҷавони таҳаммулпазир дар баробари афроди дунявист. Худи ӯ мегӯяд, ҳамсараш як зани ғайримазҳабӣ будааст ва ҳеҷ гоҳ ӯро ба доштани рӯза маҷбур накардааст. Инам суҳбати мо ки дар як ниҳоди давлатӣ кор мекунад. Гуфт, аксари дӯстонаш ҷавононанд ва рӯза медоранд. Ӯ иродгирии бархе аз ҷавонони мазҳабиро ба афроди дунявигаро дахолат ба озодиҳои фардии инсонҳо арзёбӣ мекунад. Аммо на ҳама ҷавонон мисли Шаҳбоз дар баробари ҳамсолони худ таҳаммулпазир ҳастанд, вале дар бархи ҳолатҳо зиндагӣ ва эътиқоди мардум аз рӯи одатҳои суннатӣ пеш меравад. Карим ки худро як ҷавони мазҳабӣ медонад, мегӯяд, бояд фарди мусулмон барои бахшиши гуноҳҳояш дар ин моҳ рӯза дорад ва агар не ҳадди имкон афроди рӯзадорро эҳтиром намояд. Манзур аз ин ҳарфҳои карим аз нӯшиданиву тановули ғизо худторӣ кардани ғайри рӯзадорҳо дар назди рӯзадорон аст. Ӯ баръакси Шаҳбоз ҳамсар ва аҳли хонаводаашро маҷбур кардааст рӯза бигиранд ва намози худро 5 вақт бихонанд. Бархе аз сокинони дигар ки рӯза нагирифтанд мегӯянд, ба ҳар ҳол имсол ба фарқ аз солҳои пеш нигоҳҳои маломатомези атрофиён ба онҳо камтар аст. Дар ҷомеаи тоҷикистон эҳтиром ба рӯзадорон зиёд аст ва сокинон тановули ғизоро дар назди афроди рӯзадор қобили қабул намедонанд. Бар пояи қонуни асосии Тоҷикистон як кишвари дунявӣ аст, вале 90% сокинонаш мусалмон ҳастанд. 70% аҳолии ин кишварро ҷавонон ташкил медиҳанд ва таваҷҷӯҳи ҷомеа аз ҷумла ҷавонон ба иҷрои рукнои мазҳабӣ ҳам баъди пошхӯрии шӯравӣ бештару ошкортар шуд. Бар асоси назарпурсӣ 99.5% ҷавонони тоҷик худро мусалмон дониста ҷойгоҳи дини исломро дар зиндагии худ муҳим арзёбӣ мекунанд. Пурсиши афкори умум муайян кардааст, ки 32% ҷавонон ва ё ҳар нафари сеюм фароизи дини ислом аз ҷумла намозу рӯзаро иҷро мекунанд. Ин пажӯҳишро соли 2017 маркази таҳлилии Шарқ анҷом додааст. Солҳои ахир ҳукумат назоратро аз болои мазҳаб ва рукнои он шадидтар кард, аз ҷумла либоси миллиро тарғиб карда, ришдорону ҳиҷобпӯшонро зери назорат қарор доданд. нуфузи рӯҳониёнро дар ҷомеа то ҳадде коҳиш доданд, аммо мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки дар моҳи Рамазон майли сокинон ба иҷрои рукнои динӣ боз ҳам бештар мешавад. ҷомеашиносон мегӯянд, ки Тоҷикистон ба қадри кофӣ муҳофизакор буда таҳти назорати қавии сарони хонавода ва раҳбарони рӯҳонӣ қарор дорад ва онҳо пеши рӯи густариши равияҳои навбаромад ва тундрави мазҳабиро дар ҷомеа мегиранд. Музаффар Олимов, раҳбари маркази таҳлилии Шарқ, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ин назарпурсӣ нишон додааст, ки мизони мазҳабишавӣ на дар деҳот, балки дар шаҳрҳо ва бахусус дар байни ҷавонони шаҳрӣ аз ҷумла мардуми соҳиби маълумоти олӣ ва даромади миёнавопас зиёдтар аст. Ба гуфтаи ӯ, ин пажӯҳиш нишон додааст, ки духтарони аз 14 то 19 сола ба дин гароиши камтар доштанд. Рамазони имсола ба нимаи моҳи май рӯзҳои начандон гарм рост омад. Бино ба пешгӯии ҳавосанҷҳо, ҳарорати ҳаво ҳам дар Тоҷикистон дар ин давра поин меравад ва барои рӯзадорон ҳам шароити сабуктарро фароҳам мекунад. Ба ҷуз афроди мариз ва дар ҳоли сафар, занҳои ҳомиладор ва афроди пиру нотавон ҳам барои рӯза доштан маҷбур нестанд, аммо онҳо муваззафанд, ки барои ҳар рӯзи моҳи Рамазон таоми як каси фақирро муҳайё созанд.